ассалому алайкум дӯстони азиз, ман доктор Шералӣ ҳастам ва имрӯз ба шумо дар бораи сохти устумӯҳра нақл мекунам. ин позвонок мебошад. байни ду устумӯҳра ва байни ду позвонок ва ана ин диск ҷойгир шудааст. дар ин ҷо задни продольни связка, дар ин ҷо передни продольни связка ҷойгир шудагӣ аст. ин чиз грижа мебошад. дӯстони азиз, дар баъзе ҳол дида мешавад ки грижа 6 мм мебошад ва аҳволи бемор беҳад вазнин аст. дарди миён, дарди пойҳо, бемадорӣ, сӯхтани сӯзиши пойҳо, ба забони русӣ жухучая боль, ана ҳамин хел. Грижаи мисол 6 мм. дар баъзе ҳол грижа 6 мм не 7 мм, лекин шикоятҳо аз тарафи пойҳо дида намешавад. яъне фақат дар соҳаи миён дард ҳаст тамом. яъне дӯстони азиз, аз они грижа дар беморҳои ҳархела гуногун мешавад. яъне грижаро аз рӯи размераш ин грижаи бад будааст, ин грижаи нағз будааст намегӯем. синни соли бемор, ҷинси бемор, касби бемор, ҳолати мушакҳои паравертебралии бемор, фикр кунӣ бемор дар ҷараёни сиҳатшавӣ роли муҳимро иҷро мекунад. шумо ҳамин чизро аз каллатон набароред. ана акнун бисёр мутахассисо ҳастанд. мануали терапевт, остеопат, психотерапевт, кастоправ, невролог, травматолог, ана ҳамин хел. бо бисёр роҳҳо кор кардан мумкин дар вақти касалиҳои устумӯҳра. массаж, вакуумный массаж, иглотерапия, азакрит, магнит, УВТ, УВЧ, лазер, укол, блокада, таблетка, электрофорез, яъне мисол методҳои ҳархела аст. лекин мо ин чизҳоро бо оқилона бояд истифода барем. шумо низ вақте ки касал мешавед, аввал сабабашро ҳаракат карда ёбед. кӯркӯрона ба пеши кастоправ ё ин ки дигар доктор наравед. кӯркӯрона дороҳои гуногунро қабул накунед. чӣ хеле ки дидид, ин уже мана грижа мебошад. Тут написано, что да, инде навести шудаги, грижа студенистого ядра, сдавливающий спинномозговой нерв навестиги. Ана ҳамин грижа баромада истода, ана ҳамин спинномозговой нервро зед кардаги аст дар ин расм. сиҳату саломат бошед. аз ҳисоби мисол миён агар шикоятҳоро бемор шуда бошед, бемор шуда азоб кашида истода бошед, ба мо муроҷиат кунед.